Зафар, пеш аз той мо шумо пул фисондагӣ будем ку, мошин гиред гуфта. Гифтид ме? Ҳа, 100 000 сӯмба мошин гирифтам. Ва ва, чӣ хел мошин будааст? Мошини калон ме? Матиз. Матиз 100 000 сомон бе? Ҳа, Матиз 100 000 сомон бе. Ҳавай худай Матиз 20 000 сомону акун нӯмираш 80 000 сомон шуд ҳама. Вай, чӣ хел номер будааст ки? Нӯмир, нӯмирча зӯр неки, 07 07 ЛО 07. Чӣ хел, зӯрми? Ҳамине аз дигар заказ карда мешавад мем номере? Чуве? Ҳамина 07 07 ЛО гуфтид ме? ЛО, ҳа. Ҳами хеям ҳамту қӯш кунам. Чӣ хел мешавад? 07 07 лох 07. Чиста боби шумо ганда мезевад шумове. Чизе нафаҳмидам. Ҳамахе. Чӣ хел махе? Ҳама нигоҳ куса, ҷим шинед. Нигоҳ кун, ҳозир хона равату сони гав занам. Ман суни шумо гам мезанам. Ҳозир гав зан, гам мездошӣ. Ҳама нигоҳ кадост. Ҳичи.